ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаш мекунем. мошинҳо беҳади баъд арзон ҳастанд ки мошинои советӣ замонавӣ ҳар гуна мошинҳое ки шумо гуфтед дар ҳамин ҷо ҳузур дорад. мошинҳо аз 6000 сомонӣ сар мешаванд. дӯстони азиз, видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки чӣ хеле мошинҳо хариданем. дӯстон, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. агар шумо хеле мошини фурӯшӣ ки хона, замин, квартира чизе ки барои реклама дошта бошен, метавонед ки дар номерои имо ватсап роӣ кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем бардорон. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар ба 153 сомонӣ. мо бошад навора сар мекунем. аз шумо хоҳиш мекунем ки ҳамин видеонавори моро дар имотон падилса кунед, ё ки ягон сайти дига дошта бошед, агар тонед падилса карда падилса кунед, хеле кори хуб мешид. мо бошад наворо сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшии имрӯзаи мо дӯстон азиз Mercedes Benz C-класс ки соли бароишаш 1995 сол ки судушфириш бензини холия объем мотори 2 литра ки коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи гуфтагаи соҳибшон ки мошина 4 та балонш миёнаи хадавой дорад, задагӣ надорад, хай састияниш нағз гуфтагаа ки мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ки нархаш 27000 сомоние ки бо кадоми харидори аниқай бо камтага арзона мекунем гуфтагаа ки светаш ам серебристай мошин алиш ам мешад бо астраҷи ё ки ба сечкови объем никати болоиш маслиҳат мекунем гуфтагаа рақамошон дар поини видео метавонен дига маълумотша гирем. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. деюм мошини фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз, дӯстоне ки хоҳиш карда буданд ки Daewoo Tico арзон шамонем ки соли бароишаш 1995 сол ки судушфириш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 1 литри кам масраф аст дӯстони азиз, 1 литри простой, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад ки мошин 11 моҳ дига ҳуҷҷат дорад, аккумулятори нав дорад, балонош миёнае, срочна сум дар кор гуфтага ба ҳамин хотир мефурӯшем. мошин дар шаҳри Турсунзода қарор дорад ки дар Регар фурӯхта мешавад бо нархи 9000 сомонӣ ки бо камтар дига арзон мекунем гуфтага ки беҳуда занг назанад, кадоми харидори аниқ бошад метавонед ки дига маълумотро дӯстон занг зада гирен. агар шумо хеле мошин дошта бошед барои реклама кардан дар номерои имо ватсап роӣ кунед, мо дар видеои оянда реклама мекунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз, мошини ВАЗ 21099 ҳастад ки соли бароишаш 1995 сол ки судушфириш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 1.5 литра, коробкаш механика ки мошин дар ҳолати хуби техникаи гуфтагаи соҳибшон. мошин яксола ҳуҷҷат кардагӣ аст ки газ бензинш ҳам 100% кор мекунад. ҳолаташ хай барои ҳай кардан, барои кор кардан соза гуфтага хай дига маълумотша мегирен. мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат фурӯхта мешавад бо нархи 7000 сомонӣ. кадоми харидори аниқ гуфтага бо гап мезанем дӯстон. рақамошон дар поини видео. мошин арзона метавонед дига маълумоти пурраша занг зада гирем. чорум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry бардони азиз, соли бароишаш 2009 ки судушфириш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 2.4 литра, коробкаш автомата, мошина састияниш беҳтарина ки мошин 4 та балони нав, яксола ҳуҷҷат, кондитсионер, яъне ки мошин ягон сарапи надорад, диска писка ҳамаш наве, кожини салон, яъне ки дӯстон маълумотош беҳади баъд бисёре ҳамаша ку хай фаҳмонда наметавонем. самбуфер, магнитофон ҳамаша дорофтага срочна фурӯхта мешавад. дар шаҳри Душанбе қарор дорад ки нархаш 115000 сомон ки бо савдо ҳам мекунем гуфтага хоҳиш кардага ки беҳуда занг назанад, кадоми ки одами харидори аниқ бошад. мошин намихи дар сурат чӣ хел аст ҳамин хела биён ай пеш бинан бо савдо мекунем. панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ дӯстон ВАЗ 21099 ятая дига ки молодёжния соли бароишаш 2004 ки судушфириш бензин газ кор мекунад. объем моториш 1.6 инжектора, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад ки срочна фурӯхта мешавад. састияниш зури бада дӯстони азиз, танировка ҳуҷҷатошам ҳастай нагуфтиян чанқа, магнитофон ва калонкои самбуфери оригинал Sony дорад ки 4 та балони нав, аккумуляторашам нав задага, центразамокай. мошин 100% гуфтага мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ки нархаш 13000 сомоние ки бо арзона мекунанд. бо телефон савдо намешавад гуфтага кадоме ки харидори аниқай биен мошина ай пешин дар пеши капот савдо мекунем гуфтагаи соҳибшон.
кадомтон агар маълумотш фаҳмо набошад дар рақамошон занг зад дӯстон метавонем ки хитон фаҳмем. шашум мошини фурӯшии навбатӣ мубадони азиз мошини мусофиркаш аст ки хундаи старексай свети сафед аст ки соли бароишуш 2000 сола ки судушвориш дизеля объем моторуш 2 литра коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникае гуфтагие ки соҳибуш мошин ягон камбудӣ надорад. хай дига маълумот ҷамъ мегирем. балонош 50% хадавои кардагӣ нестай. мошин дар шаҳри хуҷанд қарор дорад ки нархаш 27000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад ки кадоме харидорӣ аниқ бошад савдо мекунем гуфтагай. марҳамат бародарони азиз, мошин дар шаҳри хуҷанд рақамошон дар поёни видео метавонем дига маълумотша гирем. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ мо дӯстон мошини сабукравии Toyota Mark II ҳаст ки соли бароишуш 1997 сола ки судушвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 2 литра коробкаш автоматаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ки дискои рамашка ва 4 балони 60% дорад ки мошин дар ҳолати хуби техникае гуфтагай. хай дига маълумотша мегирем. мошин дар исфара қарор дорад ки нархаш 15000 сомонае бо савдо ҳам мекунем гуфтагай. кадоми харидори аниқай беҳуда занг назанам гуфтагай соҳибшон. марҳамат бародароне ки ҳамин хел мошин хоҳиш карда ва рақамошон дар поёни видео метавонем дига маълумотша гирем. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз ваз нива аст ки бародароне ки хоҳиш карда буданд ки ҳамин хел монем арзонша. соли бароишуш 1990 сола дӯстони азиз ки неки состояниеша нав кардагиан беҳади бад мошин айсар тайёр кардагиан ки судушвориш бензини холия объем моторуш 1.6 литри простоя коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад ки ҳамаша нав кардага. балоношам нав 1-2 моҳ пес часпондагӣ ҳастанд ки балонош 80% гуфтагай соҳибшон. дига ҳама ҷор балонош мотор задаги пӯшидаги ҳама ҷор 100% дига маълумот параша мегирем дӯстони азиз. мошин дар шаҳри ваҳдат қарор дорад ки фурӯхта мешавад бо нархи 25000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад ва варианти алиши ҳам дорад ки ягон вариант дошта бошен метавонем пешниҳод кунем. рақамошон дар поёни видео маълумоти бештар метавонем гирем. мегзарем ба эълони навбатӣ. наҳум мошини фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз мошини ваз 2107 маладиёжни астай соли бароишуш 2001 судушвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 1.6 простоя коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дӯстони азиз ки мошина 4 балонош қариб ки навай 4 диска задагаи мошинча тенҷи бадай гуфтагай соҳибаш ки барои худам тайёр кардам гуфтагай мошинчара биё ай пеш бигуфтааст беҳтаринай. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад ки нархаш 18000 сомонай бо савдо ҳам мекунем гуфтагай муомила ҳам мекунем. кадомтон агар харидор бошед дига маълумотша мегирем дӯстони азиз. лайкотон назанем баратон лайкотон дар надоред чӣ мошине ки дар кори нависен мо дар видео оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. даҳум мошини фурӯшии навбатӣ дӯстон Mercedes Benz C-класс ки соли бароишуш 1995 сола ки судушвориш бензин газ дорад, кор мекунад. гази еврачор дӯстони азиз светиш ҳамихел серебристия ки объем моториш 1.8 литра коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад ки мошин ҳуҷҷатош то моҳи октябр мондага ки танировкаш ақибшам ҳастай. танировкаи ақиб кардагӣ мега ҳуҷҷат ҳастай. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад ки нархаш 34500 сомоние ки бо савдо ҳам мекунем гуфтагай. барои одамои харидори аниқ бошанд биян мошин ай пеш бинан мошин дар хонашонай бо савдо ҳам мекунем гуфтагай. дӯстон марҳамат метавонед дига маълумотша гирен. шумо метавонед ки ҳамин хел мошинои фурӯшидора дар номери имо ватсап рой кунед. мо дар видео оянда рекламаш мекунем. 11 мошини фурӯшии навбатӣ дӯстони азиз Daewoo Matiz аст ки соли бароишуш 1999 солае судушвориш бензин газ дорад ки гази таблеткаи бародарони азиз объем моторуш 1 литри простоя каммасрафай коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ки светиш сафедаи балонош миёнай хадавой дорад. дӯстон хай дига маълумотша мегирем хитон. мошин дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад ки нархаш
9500 сомоние ки нархи ахирон шая гуфтагия дигар савдо намешад. Хай кадомтон агар дил шай ёфтатонед метавонед ки арзон када харен. рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумотша гирем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. бояд агар дӯстони азиз ваз 21099 ки соли бароишуш 1999 солаи сӯриш бензини холие ки объём моторош 1.6 литра коробкаш механика. дӯстон мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор рафтаги соҳибшон ки мошин ҳуҷҷат дорад ва пол оборот дорад. дӯстони азиз хай 4 баллони миёна дискал задаги аст ки мошин 100% ки сум дар кора ба ҳамин хотир мефурӯшем гуфтаги аст соҳибшон. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад ки нархаш 6500 сомония бо савдо ҳам мекунем гуфтаги муомила ҳам дорад. кадомтон агар харида бошед рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумоти параша гирем. дӯстони азиз шумо агар ҳамин хеле мошини фурӯшӣ хона замин квартира чизе ки барои реклама доред дар номраи имо ватсап рӯй кунем мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. то видеои оянда дӯстони азиз худо нигаҳбони ҳамаи шумо.